Ассалому алейкум ва ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем. Дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем. И якае ки мебине рости чанд қа пеш шинос шуда будем. Хеле шид қадиш ҳамсӯҳбат мешавам, гап мезанам ва и худаш дар аэропорти Колцово. Чихел ки ма дар аэропорт Колцово, Екатеринбург. Чихел ки ма дар иҷа одаморо роҳӣ мекунам аэропорто. Ирам дар ҳамун шаҳр мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷира дастгирӣ мекуна. ва мақсади ма чие ки ҳамин нафарое ки тамошо мекунен, агар буд рӯи канали ҳамин бародар дастгириш кунен, подписатсияш кунен, штобе ки хабароям фоидашам ки нараса хабароям мефаҳмен, фикр мекунам беҳтарай. Ман вақте ки ҷада кор мекардам, гуфтам гапо у вақт баъди тележник уборши кор мекардам, ба блогерия сар кардам. Рости будан дар ҳамин соҳа блогеро мегуфтам шумо ки акай канали маро реклама намекунем, метиҳем пули рекламаша майлш мекунем, олиба ки хай аввалш худованда, баъд ина дастгирии шумо хати гуфтем ҳамун гапо ки хичон ҳайрон шидам. ва аэропорти Дамадед ва Тенҷи аст 100%, ягон гап хабар неста, спокойно метонем ки биёен. ай нархи навои билет хай қимат шидаги, ҳаматон медонем ки ҳар сол то соли нава қимат мешава. ай ҳамаи ҷо Узбекистонам, пересадкам, прямоям ҳама қимат шидаги, баъди соли нав арзон аст. мисол баъди 19 мош арзонш 11,5-12,000 Москва Душанбе, Кулобам 11,000 ки духтар намеспоре Урал компания, Бохтар, Хуҷанд. хай мегум ко ҳар як видеомда номромо дар комментариям мемонум, занг мезане операторум азиза, иншаллоҳ ҷавобтон метиҳа, нархи навора мегатуна. баъдан чӣ гуфтанем? ҳол бефикр кунам. билетора гуфтем. хай худат гап намезанем. ҳоли не бахто чӣ гуфтам, ман ёдам биромада. хай бо худат гап зан ку чӣ хеле нархи навои ёдам зад. билетои Душанбе Москва арзон шидаги, номрои авиакас мемон ки дар Тоҷикистон уам бародарам мемонам, одамое ки ай Тоҷикистонан метонем ки занг бизанем, бирен ай пешаш билета бигирен. нафарое ки мехоҳем ки ай Москва билет бигирен электрони ва ай Тоҷикистон биёян, метонем ки операторумда номрое ки дар комментария худам мемонам занг бизанем, иншаллоҳ мегирем. дига ҳама Тенҷи одамое ки возвращение мегирем, посолство мешава ки дастрошниам гирифта, метро барикад нея, баъд ан возвращение гирифтагиёро последнее время дар таможнирам, дар аэропорторам, мисол вақте ки возвращение нишон метиҳанд, мегӯянд ки сурати паспорта нишонте, ба ҳар ҳол эҳтиёт шаве. хам главни сабр кунед, ҳамаш мешава, ҳамаш 100%. ака хеле ягон чӣ бугу бо барои подписчикои ман. салому алейкум ба ҳама подписчикои Абдуллотеҷи, раҳматҳои калон ки ако ман як бор нависам, мекасби як бор нависам ки як ҳамроҳ видео кунем гуфта. розӣ шудан, номерошона дар комментария навистан, пак гуфтан телефон кун кай ки биёй гуфта, раҳматҳои калон ако. кори қина 4 километр инҷо охи. гап нест. ман худам аз Екатеринбург омадам, дусе корои худам гуфти, як бори қити шумо видео кунам гуфтам, чанд та блогеро. чӣ хеле нарх навои билет у тарафода? тарафҳои мо нархҳои билетҳо чем инҷа сал арзонтар. ани мо аз Екатеринбург то Тоҷикистон прямои рейсҳо Урал Экс аст. нархҳоаш агар баъди 10 январ хиридага 10,5, 11,5, 12, амин то 12,000 ёфта мешавад. прямой рейс уралский ки баъд ПЦР-тесташ дар кор не. агар мисол срочно то амин соли нав то амин 10 числои дар кор бошад, ин уже срочно мешавад, нархош теги 20,000 рублей. барои амин уралский баъд ПЦР-тест дар кор не, ки шумо танҳо Урал Экспо дар кор не. одамое ки аст ки сомонеро мехӯрад, телефон мекунанд, мепурсанд ПЦР-тест дар кор ё намегӯяд, ва ё ба дар кор, обязательно дар кор. раҳматҳои калонро дастгирӣ будам. ҳар рӯз ҳасти аэропорт охи? ман аэропорт ба ми 3-4 бор як ҳафта рафта меистам, аммо моҷирои дастгирӣ шава, иншаллоҳ дастгиришон мекунӣ. худо хадами менависа, телефон мекунам, мерам коршона буд мекунам. ман мисол ҳамун як раҳа ки ҳеҷ чиям фоидаам ки нараса ака мегам он тараф брас той ка регистратсия тай, ман фикр мекунам ки ҳамиам охи 100% не натури да, ина ман примерно мегум. агар мисол ман ина ҳозир Қазоқистон примерно мегум, Қазоқистон бурам, фикр кунам ки я блогер дар онҷа, я тоҷики худмон дар ҳамун аэропорт чай, мисол дилам пир мешавада, натури я дилам пир мешавад. палмон бурам онҷа ба одамо пайдо мешаванд, не ки мисол ҳамун ҳастай гуфта камтар қувват мешавам, мешнамам хали феъл дорум. ва чӣ гуфтане хай бо ягон чӣ намеги видео 8 минут чава бо хубтар чанд қад дроз шавам, қа хубтарай. баъд килограмм гав мезанам, сомонаер 20 кило багаж, 7 кило ручной зиёд шава, сари килограммаш мегира. Урал компания боша 23 кило багаж, 5 кило ручной, 1 кило ам зиёд шава багаж ҳисоб мекуна, то 23 килои дигара. ютер 20 кило багаж, 5 кило ручной, 300 грамм зиёд шава багаж, 5000 мегира. ай ручной
ами камтарак зиёд шава 3800 ҳаракат кунед ба худо дар он вунукова мерам ҳамаи рез даастай ами камтарак зиёд мега хай мо дар хона регулировка кардем мега ронг набуд иҷада мега зиёд нишон дод хай чӣ меги мега пулшан аст бори пасадеш не наметиём барои ҳами ами рейс ютерда эҳтиёт кунед доктор спори ягон ҷои хиндӣ надора ин аэропорт будро 30% зиёдаш тоҷикай дамадед ва да 3000 се аэропорти дигада 2750 рубл одамое ки дар территорияшон клиникай метавонанд ки ҳамҷода биспоранд одамое ки ваксина дошта бошанд ду бор гузаштагӣ QR код дошта боша ҳозир мондестианд метавонанд ки ҳавай қатъӣ равен барои кӯдако сомонаи иртодисола 600 рубл айдисола то 12 сола 50%, баъди вай одами калон ҳисоб мешава. ҳо боҷа ҳамаи видеом дам гапора мегум хай бо бифаҳмед охи чӣ хелай одамои нав медуроянд да не натури одамои нав медуроянд ва ё ҳам хабардор шав ами я лайк шав барам буҷиқ ама кадомира бинам лайк мемону ки пешравӣ мешава лайка иншалло дастгирӣ мекунем чанка ки мисол ами ютуба мебина ки дастгирӣ дорам бо дигаро да нишон метия ки значит мега видеосозка ҳестай ягон чиз дига гуфтани нести ҳамин нашод аэропорти худамоям гуфтам як сорам бисёр кас савол метиҳад ки ҳамин PCR тест чанд пул куҷо спорт дандакор аэропорти мо ҳамин аэропорти Калцово майда бошадам хай нимеем инҷа аэропорт бошадам 5 та ё 4 та ҷои PCR тест меспордагиш аст ҳаракат кунедтон як рӯз пеш омода спорад 1700 рубл 1700 рубл агар ҳамон рӯз равад агар ёфта меша лики қима 5-6 рублей барои ҳамин лучши як рӯз ба вақт меранд меспорад касоне ки чӣ бошад Таганский рад гуфтаги ҷо ҳаст ҳамунҷаам рафта спорда аз ҳамунҷаам гифта метавонанд ин дар тарафҳои мо Екатеринбург ба ҷои бозори тоҷикон баъд бародарон дастгирӣ кунедтон лайк комментар ҳамин бисёртар зиёд кунедтон ки мо бинем ки лайкҳош бисёр шавад дигар касо рекомендовад мешавад ки албатта ҳамин лайка бисёртар зиёд кунедтон дастгирӣ канали мо кунедтон дастгирӣ Абдулло ТЖ кунедтон дастгирӣ Равшан ТВ 0 кунедтон бо силкаи канали ирам дар комментариям мемону будре иншалло ҳамаш мешава очовена дар видео хушрӯ биён гуфта я палтоятона ка пӯшидам хинакидам мурдум боше ҳаматон гап нест салому алейкум ака Абдулло хайна ҳазор раҳмати калон барои билети гирифтариту барои ҳамату ҳазор раҳмати калону намо ба худо соқ саломат омадем расидем ина дар никакои самолютем сво мешем ҳазор раҳмати калон акаҷон барои билети гирифтарӣ ина ки сво мешем акаҷон ҳазор раҳмати калон ина бачако ҳам ма ами акаи Абдулло билет дигем ба худо беҳтарин одамай ми акамо вабше намешиносам на ҳечи ба ин телефон наристагишон ҷавобу додага як моҳ пешаки билет гирифтагем 17000 беҳтарин акай ба худо ина соқ саломат омадем гузаштем ниёзи сво мешем ина акаҷон сво мешем салому алейкум ака Абдуллоҷон сози ака саломатиҳо хуб ака Абдулло маша гузаштем 100% ягон проблема ягон чӣ нашид саг намепурсад бовар кай киҷо омади киҷо мера ҳамаш 100% ака тани хизмато дазор раҳмат калон ака саломат боше раҳмат калон ака 100% маша гузаштем ягон кас ягон чӣ напурси ягон проблема нашид ака раҳмат калон бародар тани хизмато саломат бошен ака